Дани, додан ки дриж да чизе бурдеста. Хайри попши дига чи надори? Ани кака? Арча. Ман науда. Территория, короче, тозай. Агон хонаи холи надоре брем бестем. Я шаб ба сар хая балу мекунем мерем ба тишан берам. Мо қишлоқ мекунем. Дил губ дора. Ина камаза ина. Успеет намекунам. салом алейкум ба тамоми подписчикҳо. айни ҳол мо дар ёвон қарор дорем ва ба хоҳиши як подписчик инами пеш 20 сол пеш дар ами территория дар инами кӯча дар инами дим этаж зиндагонӣ мекард. илтимос кард ози ӯ айни ҳол дар Россия Саша ном дора ва илтимоси ҳамун кати мо омадем ози инами кадра ҳамун бародарда нишон доданем ки то ки бинаву ҳамун дидагиёш сер шавад. биё ами хона чӣ хеле ки будам хеле бози дим этаж да па ҳеч кас зиндагӣ намекунад. холиай айни хитонай гап нест. чӣ хеле ки гуфта буд ҳамун трубо мондагиян. Ну вот, Саша, братуха, как видишь, как сказал, мужик сделал. Вот мы приехали в Яван. Вот, раньше ты где жил. Дальше сейчас мы поедем 50 лет снимем. По ходу снимем социальный ролик. Может быть, разыграем какой-нибудь пранк. Хоба, пойдем шмо дар Ахмад Калон. Сият саломат буше. И тараф, и тарафо рам гирем, сталба, чизе аст. ҳамашагӣ сайр гашти мо ёдовари як ҳаёт мемонад ва одамо тамошо мекунанд. апаҷон раҳмат калон. барои чойтон раҳмат. барои чойшон раҳмат. ӯ кӯча дози туяй ошхирӣ мерем ҳамроҳи мо. бале апаҷон раҳмат калон. инамиҷа ахс кати натури спор дахестем. И гуфтесай ки тори наму труба байнаш буромада рафтан наметони. Ман мегум ма натурални андеграунди ман мерам инамуҷа. мебинем. Аниқ ку нигоҳ ки ман рафтам. агар ягон туғри камаз ё зил омад ма дрин янаму мепарам баъд ду як меша нигоҳ кӣ фақат қатӣ ма спорид накӣ натури ма барои аудитория любой кора мекунам. эй ранги шурик ваяй ку мости қараболоя трубаи канал да ранги ҳамуай. дил губ дора. Ина камаза ина. успеет намекунам. хоб бачаҳо зимо насиб карда боша 50 солагӣ 50 солагӣ буд 50 солагӣ мерем дар ҳамуҷа агар тонем ягон пранки гизала сёмка мекунем лек мардума хафа намекунем. чӣ хеле ки ваъда кардем ба хоҳиши подписчик ҷои минтақаи ҳамун Саша ҷои хонаша сёмка кардем нишон додем оз яка қатӣ мо мерем. дальше погнали ребята.
бачаҳо ҳайрон нашидем, мо ҳам рафта сабдем бовар кунем хеле прикол да ғалтидем да ан мо кашол шуд да болои криша бо як этажи дига сохтаген хит кардем ва намедонам инҷа чихе кардаган фундамент рехтагане ки дар болои доми чоретажа бо як этажи дига сохтаган як бор дига нишоншон те мардума диде мардуми ёвон суботникӣ кардестиян ҳама алафора сӯзондестиян барги чарга сӯзондестиян нигоҳ куне брем иштирок кунем меги дар суботникӣ эма ами раиси мақула эма тоза куне як кор куне ки хонора насӯзоне бо месӯзоне ба штрафтон мекуна насӯзоне дальше ози бачаҳо онам чораҳа мерем чораҳа дахай натури любой рагзара меқапем ҳар хел саволои необычный метем ба реакцияшона мебинем салом алейкум созяка корот хуба настроение тенҷа коробкада чизе бурдести ам боло дани додан дрыжда чизе дори якако я мумкина бине сарам боло мо ҳамон мошинкати омадем аду дани додан ки дрыжда чизе бурдеста хайри попуши дига ҳечи надори аниқака ай бида боай хафот камкам дани буромад кадом ягон душман дори чи братан магазин дори худо значит ягон конкурентет гуфта якем дурис мукажда чи дора бош яка ина будай братану дига кас будай дига каса инест значит ду кадоме дани додай кам тарак хато кадай чи бародар олиам подозрительно нигоҳ дора ҳайрон шуда мега ки бошаниё ҳайрон чӣ гап шуда дори коробкада хай сада аз бо меқапем ягон кас дигара арча ман наода территория короче тозай пока что ягон хел подозрительный одам нестай ам ду кас ози омадестам бели кетманкати ози кетманкати ягон таш назанам агар 100% 100%. Салом алейкум. Сози брат. Ёгона намҷа рафтеса франко. О, намҷа сиёмкат кадеста. Мо братан бовар ки як одам Саша гуфти гап. Аму Одинаева 21 квартираи 3 20 сол амҷа рана дидай векада наиз гу братанҷон як хоҳиш амҷома метони брай сиёмка кунӣ хай гуфтум мо папутиам хӯндем ам сиёмка мекунем ам ягон пранка ягонши разиграт мекунем я мужика қавидум коробкаша видум ака ҷуда дадри коробкат подозрительный чизе ҳаста кофтем гуфтум кадом душмана дани дода гозор да савдо мекардам худа да амҷаи гап нест брат боше гап нест ака мебари то душанбера она ҷо дори ко ярду мошин мехапун о ам хисада салом алейкум сози ака корот хубай ам я дақиқа хта ам я тараф дақиқа дира бигирем аминав
бародар дани доди сехр дамдри сеткат чизи ғайри қонунӣ дорем. Я бинем ша мумкина банкай хеле мешкастания ка банкай таматай братанҷон ам хебе мерабояй лишни дигаи чӣ надори ака аниқ просто кадоми дани додакаем бародар сеткаш да чизе бурдестай хай гап нестай брат мумкин хато кадаё боши ака все ака гап нест бошию дига кас бидагани хеле дуруға нако хе бача чо кадестай ка мардак да дри банкаш зверабой доштай хони отам бурдеста мегар хай туғрияй ози ягон кас хеле шугаца мекадагиш мебромадаги сухе салом алейкум созе бародаро амҷа заблудица кадем рости гап душанбе рафтанем чиқе бирем амхе рост бирем Yoda meri? не мошин ман каданем натонистестам рафта автовокзал пул надорум бо ҳарки кашилёк бона шо бара ҳайвон дизи грех ягон даҳакай панҷакай наметони партида то душанбера бирам пули даҳай чандай Шалда мумкин намедонам. эл шав нашидай ку ам хебе брат Баъди обед наёб. намеран душанбе дига Мераваю нешонам то мед. ин шав гостиница аста ягон ҷуда даже бепулам намемонам ба фикрам ягон хонаи холӣ надоре бирем бестем я шав ба саҳар хая балу мекунем мерем ба душанбера Мо қишлоқем. ҳай мерем фарқш нест братан ам қишлоқ да ягон оғлак да ягон Man ran xitema. Nami talpa merem piyoda miyoyem. ҷои хов нестай аниха хай гап нестай бародаро ягон касоз як ёфт меша бошин гап нест вақтона нагирма братан нестай хай чико кунем охина мардако меган ки мо ҳам ранги хитем ҳаме ҷои хов надорем даже оғул даем мега хай гуфтам биям оғул даам бестам қатид дига чико кунем охе ту ҳама хе короче да алоқа бест майла ози мая пацанако қапам яке доштагис ягон раҳпулияй чойпулияй просто безеби бад ситуация безеб шуд бача ман намекуна ягон мошин салом алейкум сози брат фурод хубай ам хебе связда душанбе чӣ хебраем брат Dushanbe vokzal. иҷа билад ман нав я чор каса ман кардам гуфтам душанбе чӣ хебраем гуфтан автовокзал бо намерам мегам мошин хида дами ёвони ла ситуация безеб шидагая братан рӯзи душанбе бояд бирам рафтан наметонам возможност надорам намешада ягон гостиница ягон ҷуда ҷом кунӣ сар ба бизанам бирам ягон подвалай ҳавличай ягон магазинчай Ҷихмам студентам ака. хеле студенти хубгоҳ даи Дар чай гап нестай студенто Dushanbe ranki бошид меран таксиёл любое время таксиё аста. пула вун кардам нашоқ ҳай садай студент боши Майла, братанҷон боши, ҳам бид наметавон майла. боши ҳало мекунем мерем хӯри созӣ салом алейкум саломатӣ хубай ама тенҷ ай душанбе омадем гуфтем я навигария тамошо кунем ёвона бинем ҳами ёвон да соли навира қайд мекунан ё ки не мекунан 100% ягон кас ягон фикри бадам надора ягон чизи бадам нест чӣ кадагиана ҷоя да ёлка монда арча мондагиана хитон аёвоне на хидат ами хитон соли нава чӣ хеле қайд мекунем мардак баре хонада Бачи худаш. ба шароити худаш гап нест боше бачо гап нест мо далчи душанбе гап нест хай 100% тенҷа намҷа бачо гуфтестиян ки аддуши чақчақ мекунем хай дига чӣ бугум охи ман слабо тохирша деонаи агар бизанам ку линго мешкана
обауҷа мафр омада наметону камазаш дат кунем блас бурде сайма ҳа я мошинав натури истод гуфт ки братан париданӣ чӣ я намуд хеле мекашад таку поён экянам камаз бля камаз зур буду просто ма медониш хеле хусне хеле ягон зила ягон ва я дуриш ҳуй бошаку рашод мегирифти прям дрен ям гуфту мепарам хай да охир чӣ гуфтанем бачо чанд қай ки дар кор буд ҳаму қамо сабт кардем мақсад диден одамура чӣ хел реакция доранд ҳам ҷои ховам пурсидем ҳам раҳпулӣ пурсидем ҳам гуфтем соли нава чӣ хеле қайд мекунен ҳам нашод сеткаковишонан ҳамаша диден просто ёвон рафт омад имо барои чӣ асостараш буд як подписчик чӣ хеле ки тамошо карде дар аввал хоҳиш кард ки бародар ҳаму минтақаи мора просто сиёмка ки нишон те ма 20 сол уҷара надидам ва папутӣ омадем да ҳами мост я 3-4 кас ақапидем просто пурсидем ҳам хали культурна ҷавоб додам барои ҳами сарбаланд хонаобод бошен ҳеҷ вақт нарушад накунен қонуна уҷипи ҷавлон гуфтеса она гап нестай боше ҳай ёвондам я чӣ хеле ки ӯ кадра нишон дода натонистем одамо мешиносанд медонанд уже барои ҳамо ман хиёл мекунам ки берун ай тоҷикистон мо уже бояд ягон пранк кунем ягон видеои девона кунем ки шитоб моро нашиносанд якум бор бинана баъд каналмондро омада тамошо кунанд барои ҳамин дар панои аллоҳ боше мо душанбе раҳакӣ мекунем барое ки уже 76 тестай торикида намонем боше